Таала ва баракотуҳу. Бародарони азиз, мо дар тарафи Раштонзамин қарор дорем. Ба ҷанозаи яке аз ақрабо, яке аз наздико, яке аз хешҳои бисёр арзишмандмон омадем, ки холам буд. Дар як соат худаш ва шавҳараш аз ин дунё чашм пӯшондану ба уқбо сафар карданд. Бародарони азиз, роҳи ҳама ҳамияй. Ҳеҷ кас аз марг наҷотёфта, раҳоёфта наметавонад. Пеш аз оне ки мо бистари марг мешавему ин амоната ба соҳиби амонат месупорем, ҳамроҳ як тӯшае ҳамроҳ дошта бошем, ки аз он вазбиниҳо, аз он торикиҳои гур, саволҳои мункару накир, гузаштани пули сирот барои мо кӯмаке бирасонад. Роҳи ҳама ҳамин аст. Ҳеҷ кас аз давлаташ, аз сарваташ, аз мақому мартабаву ҷойгоҳуш, аз пулуш, аз ҳеҷ чизаш нанозад, чунки суде надорад симу зар. Аз роҳи шайтон кун ҳазар. Шоҳзода бошӣ ҳам агар, хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. Мағрур мабош аз давлатат, суде надорад сарватат. Рӯзе ки ояд навбатат, хоҳӣ нахоҳӣ меравӣ. Дар ҳамин як ҳафтаи охир баъд аз рафтани модар ду холаи дигам аз ин дунё чашм пӯшондану ба уқбо рафтанд. Ман аз Парвардигор талаб ва таманно мекунам дар ин қуллаҳои баланд, ки ба мо ва фарзандони ин холам сабри ҷамил ва аҷри азима бо насиб бигардона. Бошишгоҳи абадӣ модарҷонма ва холаҳома ва кулли модарона Худованд Ҷаннатулфирдавс бигардона. Ин вабо, ин бало, ин вируси ҷонсӯзу ҷигарсӯз аз саросари дунё, хосатан аз Тоҷикистон, Худо бардошта бигардонанд ва ин амнияту оромию сулҳу суботе, ки дар ватани азизмон Тоҷикистон аст, орому осуда қарор дорем, ин пойдор боша, устувор боша, барқарор боша. Дар хонаи ҳар як фарди тоҷик лабханду хурсандию хушҳолӣ доимӣ боша. Омин я Раббал оламин. بسم الله الرحمن الرحیم. قالوا انا لله و انا الیه راجعون. ما همه از سوی خدا هستیم و بازگشت ما باز به سوی خداوند است. دعا کنیم که خداوند قاری علی جانه، مادرش که گذشته، باز خالش هم گذشته است. خدایا این خاله را رحمت و مغفرت کنه و قبرش روضة من ریاض الجنه بگرداند. ای عزیزان، ناله دارم من، مادر گم کرده. قوتی زوری تن، نوری بصر گم کرده. بود آفتابی سحر بالای بامم نور پاش، آفتابی زندگی بالای سر گم کرده. کور اگر در شب کند گمراهی، رفتی خانه را، من رهی رفتی خودم را در سحر گم کردم. پشت و بانو متکا او بود، به هر کارم خدا. تنجی و آسوده من به خبر گم کردم. هر کجا عزمی سفر کردم، نگشتم زود من. به دعای خیر او راه سفر گم کردم. چون مادر بود در سرم، خویشان همه گفتن بیا. کفش خود را بعد او در پشت در گم کردم. Модар ҳалолам кун. Дилам майли суханҳоят куҷоӣ, магар модар суроғи ман наоӣ. На шаб хобам на рӯз аз ҳиҷри рӯят, ту кӣ оҳанги лолои сароӣ. Намеоӣ дигар, ҳаргиз наоӣ, фақат дар хоби нози ман дароӣ, фақат дар хоби нози ман дароӣ. Равам ҳар ҷо суроғи меҳрубонӣ, барои тӯшаи рӯят гадоӣ, барои тӯшаи рӯят гадоӣ. Дилам майли суханҳоят куҷоӣ, магар модар суроғи ман наоӣ. Агарчи буданат вақти кӯтоҳ буд, магар ту мӯъҷизаҳоро бақоӣ, магар ту мӯъҷизаҳоро бақоӣ. Ҳар он че буд дар гулвони умрам, ту танҳо беҳтарину бебаҳоӣ. Дилам майли суханҳоят куҷоӣ, магар модар суроғи ман наоӣ. На шаб хобам на рӯз аз ҳиҷри рӯят, ту кӣ оҳанги лолои сароӣ. Намеоӣ дигар, ҳаргиз наоӣ, фақат дар хоби нози ман дароӣ, фақат дар хоби нози ман дароӣ. Аз мулки фано шоҳ саворон ҳама рафтанд, дар роҳи адам ҷумлаи ёрон ҳама рафтанд, дар роҳи адам ҷумлаи ёрон ҳама рафтанд. Гулҳо ба хазон, фасли баҳорон ҳама рафтанд, аз базми тараб бодагусорон ҳама рафтанд, ва аз қайди ҷунун силсиладорон ҳама рафтанд. Дилхаста нишастему паришон, дили маҳзун, дилреш зи дарду ҷигар аст аз ғам шида пурхун. Не толиби ҳақ монанду не аҳл дил акнун, не кӯҳ кане бесару по монанду на маҷнун. Мо бо кӣ нишинем, ки ёрон ҳама рафтанд, мо бо кӣ нишинем, ки ёрон ҳама рафтанд. Мардум қадам андар пай айш ниҳода, дар ҷои ҳаву ҳаваси хеш фитода. Аз мулки фано шоҳсаворон ҳама рафтанд, дар роҳи адам ҷумла ёрон ҳама рафтанд.